ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзтон бахайр. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. имрӯз боз як хабари нав дорем. дӯстони азиз, имрӯз сешанбе 28 октябр, $100 баробар ба 929 сомону 54 дирам ва инчунин дӯстони азиз 100 евро баробар аст ба 1082 сомонӣ. аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба канали мо омадед, подписатсия кунед ва дар зери видео лайк монед ва аз наворҳои нав ба нави мо бохабар бошед. минбаъд баъзе аз қиссаҳоро бар шумо пешниҳод мекунем иншааллоҳ. ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 117 сомон аст, яъне нишондоди бонки миллии ҷумҳурии тоҷикистон 117 сомону 60 дирам. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд ба шумо барори кор. касое ки дар хитой кору фаъолият доред ва ба баъзеҳои шумо шояд лозим бошад 100 юан я 130 сомону 33 дирам ва фикртона оиди юан дар комментария нависед. ва дӯстон, касое ки дар қазоқистон ҳастед, албатта кору фаъолият доред, 10,000 тенгаи пули қазоқистон ба 172 сомони тоҷикӣ баробар мешудад. хуб, ин буд хабари имрӯза. бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам.